Ассалому алейкум дӯстони азизи, ма хуш омадем ба канали Мама Лайф. Имрӯз аксия навбатӣ дар мағозаи Ормон Мол мо омада навор кардем, баҳри шумо пешкаш мекунем. Дар гардиши Гулбута қарор дорад. Таги доми нав, аз ин тараф шафахтар, поёни корвон. Дар ҳамаи охирон домаш, доми баландиошона ҷойгир шудааст мағозаи Ормон Мол. Дар тамоми таҷҳизотҳои мағоза скидка ҳаста, аксия рафтеста. тамошобинони азиз, ассалому алейкум. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. дӯстони азиз, дар мағозаи Ормон Мол боз аксия рафтеста. тамоми чизода аксия ҳай стиралиҳои оригиналда. ина нуқтаи савдои техникӣ маишии Ормон Мол поёни корвонда ҷойгир шудааст. дар инҷа аксия дар радиатро, оз нархи радиатора нишон метиҳам. радиаторое ки 350 сомон буд, 300 сомон шудаем. тифало аксия шудай, бо хали радиаторо 350 сомон шудай, 400 сомон буд. тифали бош 60 сомонай, на тифали бош шишагиай, бо ини хали син бос инаи тифал. ина тамошобинони азиз, тифали инаи сафедаш 50 сомонай, иш 35 сомонай. ин тифал 35 сомон шудагиай. дӯстони азиз, биёин тезтар харидорӣ кунед. радиаторам скидка шуда, аксия рафтеста, 400 сомон буд, 350 сомон. ози вақташ сар шуда, и беҳад радиаторои калони хушрӯвай. тамоми чизо ҳастай. оз дарун медароем, барои шумо навор мекунам, тамошо кунем нархи навора. ҳамаи чиз аксия қати рафтестай. дар мағозаи Ормон Мол боз скидка грандиозни аксия рафтестай барои шумо пешкаш мекунам. тамоми битаваи техника ки дар мағоза дида мешавад, ҳамаш бо нархи дастрасай. ҳозир боз стиралниҳои оригинали LG бисёр чизо аксия рафтестай барои шумо номбар мекунам, нишон метиҳам. радиаторо ҳастай, духовкаҳо ҳастай. тамошобинони азиз, ина тамоми духовкаҳои туркӣ, ҳамаи чиз ҳастай. бинед, дар инҷа LG автомато бинед аксия шудаги, ами штрих-кодаш маълума. инамиҷа ҳозир рақамош и оригинала, кадоме ки мефаҳма ҳамин номератсияш медона. ин векторай моторош да қувваи пасту баланд кор мекуна. оригиналша LG 7 килога оригинал 3800 буд, 3500 шуд. ина дар куҷо ин нарха мебинед, штрих-код дора, 100% гарантияш қати. ина нарх беҳад арзон шудаги, и хали нарх да ягон ҷо нестай. бо на ин намуди сафедаш ҳамо 7 килога 3300 шудаги, 3700 буд, 3300 шуд. ина сафеди 7 килога беҳад калони хушрӯвай. ай намучам ҳастай, 8,5 килогаи сафедаш ҳастай. тамошобинони азиз, 8,5 килогаш ин вектора ира моторош, ина рақамое ки номератсияи оригинал шай. аксия кати 750 шуд, 4300 буд. дарунша бинед калонай штрих-код дора. ям маълумай ки оригиналш ай дарша маълумай. бо випускои навш, ина випуски навшай, бо новинкашай. беҳад вариант бисёрай. ина сери тёмнишам хоҳем, светлишам хоҳем, сафед, чанд варианташ ҳастай. дӯстони азиз, боз инаи намудош ҳастай. инаи намуди аксия рафтестай 7,5 килогаҳай 2000 сомон шудагиай. хали нарх неста иҷода. и варианти хитоишай 2000 сомон шудай. беҳад хубай истиралниям. дарунаш калонай 7,5 килога. даруни ирам калони хушрӯвай. хали ба ҳазир меғинҷа ҳамаи чиз. и даршам бинед чӣ мягка хушрӯиш, хали бӯй мешава, маҳкам мешава. ирам технологияи кореяй, ай хитой мебиёранша. беҳад хубай. ин намудаш ҳастай. бо инаи сафедшам ҳастай. дӯстони азиз, 2650 сомон буд, иш 8 килоай, 2350 сомон шудай. скидка қати иш 2350 сомон аксия рафтестай. дер накунед дӯстони азиз, номеро дар рӯи экранай муроҷиат кунед. хоҳед биёед аз пеш бубинед. сари навор дар адрес ҳастай, номерошон дар рӯи экранай. дӯстони азиз, кадомида ки дар корай биёен аз пеш бубинед, кадомида ки мехоҳад ки роиш кунанд, номерошон да муроҷиат кунед, маслиҳат кунед. боз тамошобинони азиз, дар инҷа аксияда анай хали стирални 8 килога ин вектордор 400 буд, оригиналай ирам. LG оригиналай, LG медонем ки бесшумняй. дӯстони азиз, 3799 шудай, 3800. беҳад ирам стирални хубай. ана ин намуди измилчитилои LG омадагиай. дта чӣ дора, косача дора.
ина тамошобинони азиз 6 килога LG ам астай инвектора моторош ирам оригиналай 3400 буд 700 шудай ина иам беҳад нағзе оригинальне сифатш хуби хубай чӣ дора QR код дора QR кодш маълумае ки чизи сифати нағзе харидорӣ мекунед сафедай чанд вариантш аста инҷа дар бунтен сершам аста ё 6 килогаша иш 7 килогая нағша гуфта будам ина хали духовкаҳои кунители чӣ доранд ёрам беҳад духовкаҳош нағзай дута лист доштай ина сенсорняй иҷоҳош замонавия ё духовая шкафан дадрини мебел мемонеша ина бо ини намудаш астай бо ай делюксшам астай чанд вариантш астай и 200 буд 1850 шудагия тамошобинони азиз дӯстони азиз LG-ое ки измилчитилай нав омадагиай дута косача дора як косаша намихали металлический нержавика якта шишагия и 3 ваъднома и хелш бо вай қати ду режим кати кор мекуна свет қати бо ҳам ба бесветидам кор мекуна ина косаи шишагӣ дора бо хе бесветидам кор мекуна бо иҷа я насадкаи дига дора тёрка иҷа дар насадкаоша мебинед тёрка сабзи салат мекунен салат сабзиги чанд рола бозӣ мекуна беҳад чизи хуб буда 150 сомон буд ҳозир 120 сомон шуда скидка қати ду коса дора и хеле неста ҳиҷода духтаро ин нав омадагия боршон ҳам роли бесветӣ ҳам светида якай истифода мебарен светам ки набоша парво надорен гӯшта майда мекуна ҳамаи чира майда мекуна тамошобинони азиз дар иҷа холодильник ҳам дорам пилисос доран духовкаҳои майда доран чӣ намуде ки мехоҳен микроволновка доран чанд намуд пилисосҳо ҳастай тифало ҳастай тифалам беҳад вариантш бисёрай мясорубка ҳастай термосҳои калон ҳастай чизе ки мефоратон аҷа дарёфт кардан метонен стиральниҳои полуавтоматам ҳастай дар иҷа холодильникҳо ҳастай ина холодильники блеск беҳади холодильники нағзай инаи поёнушда морозильник дорад бинед яшикош калонай холодильники бениҳоят хубай 6700 буд 6300 шудирам ирам скидкада ҳастай ира бинед чай калонай кашакош ҳамаш поёнда дутта сета кашак дора баланди хушрӯай инаи кисачаоша бинед 4 кисача дора и 6300 шуд арзон шудагай баландай 316 литрай бо дар иҷа аста евро холодильники евро ирам беҳад калони паҳмай объем шабинед морозильник шабинед қадар калони хушрӯай поёнда холодильник шаб ина нак панав холодильники оригинал дӯстони азиз мехарем пишаймон намешавем ина тамошобинони азиз хитачиё 6300 шудай аксия қативира бинед чихе калонай баландай ина поёнда морозильник шай болода холодильникаш инверторай ям да қувваи пасту баланд кор мекуна нофростай шамол қати химат мекуна ина сафед шам астай сиёҳ шам астай 6300 сомон шудай ё скидка рафтистай элемент 3700 шудай скидка қати ина биёед харидорӣ кунед кадомида ки холодильник дар корай ҳама намуди холодильник дар ин мағоза дида мешавад дар иҷа витяшкаорам астай чанд намуд витяшка доранд тамошобинони азиз кулер доранд кулер ҳастай бо чизе ки нархоша ки нагуфтам номерошонда муроҷиат кунед телевизорам доранд нархи пурраша бо шумода мефаҳмонанд аксияша нархое ки аксия шудагиша болода пилисосо чанд вариантош ҳастай ина морозильникаш хитачира морозильникша бинед чай калонай сета ҷо дора дута кашаки калон дора иҷаш откритӣ на яхмонак беҳад баланди хушрӯ хитачиш иҷа бо сенсорни чӣ дора тамошобинони азиз сенсорни табло дора дар иҷа термексҳо ҳаста ина термекси артел 80 литра 900 сомон шудай аксия қати дӯстони азиз ина аксия қати 900 сомон 80 литра бисёр чизо аксия шудагия радиаторо аксия шудагия дар иҷа бинен дӯстони азиз симфер инам ё туркиян чанд намуд газови плитаҳо доранд беҳад арзон шудагия
акция рафтса барои ҳама ҳар аксияҳо мебиём барои шумо навор мекунам. ина акция газови плитай 1750 сомон шуда 1900 сомон буд. ина намуди ҳам газ дора ҳам плита дора, духовкаш плитагия. дарҷа стабилизаторам ҳастай чанд намуд аз фирмаи Самара, Андели, ина Самара боҷада ҳастай. ина чанд намудош ҳастай. кондитсионерорам ҳастай, кадом мехоҳад ки дар зимистон бо кондитсионер гармӣ диҳа. ина чанд намуд вариантҳо ҳастай. ин намуд вариантҳои термиксорам ҳастай. кадоме ки чизе ки бо дар кора ки нархша ман нагуфтам, метонен ки дар номерошон муроҷиат кунен. номерода шумо да ҳатман ҷавоб метиҳан, ватсап доранд.